бахшида ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода баргузор гардид, намоядагони кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, омӯзгорон, китобдорони китобхона ва муҳассилини муассисаҳои таълимӣ фаъолона ширкат доштанд. дар конфронси илмии адабии ҳар як баромадкунандаи чорабинӣ бо маърузаҳои пурмуҳтавои хеш вобаста ба дастовардҳои дар 10 солаи сипарӣ гашта ба даст оварда ва ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор ташаббуси навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон намудани ҷашни 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ки дастгирии ҷомеаи ҷаҳониро ёфт баромад намуданд. ҳамчунин қайд гардид ки мақсади асосии қатномаи мазкур муҳайё сохтани механизм ва платформаи иловагӣ барои мусоидат баҳри расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар қисмати об ва дигар ҳадафҳои марбут ба оби дар сатҳи байналмилалӣ мувофиқа гардидаро ташкил медиҳад. мо чаро сабақ шумордем ки бо донишҷӯёни ин коллеҷ суҳбат дошта бошем, чунки ҳамарӯза инҳо бо саломатии инсон яъне вобастагӣ зич доранд ва як вохӯрии бисёр пурмуҳтаво буд ва саволҳое ки аз тарафи донишҷӯён шуд мо ҷавоб додем ва фикр мекунам ки як бардошти хуб ҳам шуд. Инчунин мо тасмим гирифтем ки зина ба зина яъне дигар донишҷӯё қати вохӯрӣ анҷом диҳем. Ногуфта намонад ки ин як вохӯрӣ нест. Вохӯриҳо имрӯз дар ҳама ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомотҳои маҳаллии ҳифзи муҳити зист, аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист дуронда шуда истодааст ва дар доираи ин конференсҳо ва семинарҳо гузаронида шуда истодааст ки аз ин як натиҷаи хуб меояд. бояд қайд кард ки 10 солаи навбатӣ дар доира ҳадафи шашуми рушди устувор яъне дастрасии умум ба об ва беҳдошт амалӣ мегардад. дар охири чорабинӣ аз тарафи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишҷӯёни коллеҷҳои шаҳри Турсунзода дар васфи ватан, Тоҷикистон, истиқлолият, ваҳдат шеърҳо қироат намуданд.